мо шоҳиди он ҳастем ки чин ва ҳамин гуна русия дар осиёи марказӣ сармоягузории зиёд мекунанд ё русия ба тоҷикистон кӯмаки низомӣ мекунад. назари шумо дар ин бора чӣ аст? ба андешаи ман барои тамоми кишварҳои осиёи марказӣ русия ва чин ду шарики муҳим ба ҳисоб мераванд ва ҳамкориҳои мусбат, равобити иқтисодӣ ва сиёсӣ бо ҳарду кишвар барои тамоми мамолики осиёи марказӣ муҳим аст. айни замон ба фикри ман барои тамоми ин кишварҳо он гуна ки худашон мегӯянд сиёсати гуногун самт барои доштани робита бо кишварҳои дуру наздик муҳим аст. то онҳо тавонанд сармоя ҷалб кунанд ва бо кишварҳои дуру наздик ҳамкорӣ ба роҳ монанд. ин ба манфиати ҳар яке аз ин кишварҳо ва ба манфиати минтақа аст ва албатта аз назари ҳукумати Амрико онҷо бозии бузурге вуҷуд надорад. мо аз ҳамкориҳои мусбат ва созандаи русияву чин бо минтақа истиқбол мекунем. мо ҳам мехоҳем робитаҳои амиқе бо минтақа дошта бошем ва ба он кӯмак кунем. шумо аз танг шудани ҷой ва нуфузи Амрико дар он ҷо нигарон нестед? ман фикр намекунам чунин мешавад. тавре гуфтам, ин ба манфиати ҳамаи кишварҳост. он чи мо аз шарикони худ дар осиёи марказӣ мешунавем ин аст ки онҳо иштиёқи зиёд барои мустаҳкам кардани ҳамкориҳо бо иёлоти муттаҳидаи Амрико доранд. майл доранд ки Амрико аз назари иқтисодӣ ва дипломатӣ онҷо ҳузури зиёд дошта бошад ва мо ҳам албатта барои ин кор мекунем. чанде пеш дар як конфронси созмони амнияту ҳамкории Аврупо намояндагони Қирғизистону Тоҷикистон шикоят карданд ки аъзои мухолифин ба онҷо роҳ дода шуданд ва дафтари созмони амният ва ҳамкории Аврупо дар душанберо сангборон карданд. Қирғизистон дар бораи поин овардани мақоми созмон дар кишвар суҳбат кард. вокуниши шумо дар ин бора чӣ аст? ба фикри ман созмони амният ва ҳамкории Аврупо нақши фавқулода муҳиме дар осиёи марказӣ иҷро мекунад. дар роҳи тақвияти ҷараёнҳои демократӣ дар Қирғизистон кӯмак ва мусоидати зиёд кардааст. ва ман умедворам кишварҳои осиёи марказӣ ҳамчунон ҳамкории созанда бо созмони амният ва ҳамкории Аврупоро идома медиҳанд ва арсаи фаъолияти созмонро васеъ мекунанд то сулҳу субот дар минтақаро мустаҳкам намоянд. умедворам муколамаҳои бештар дар ҳалли ин масъалаҳо кӯмак мекунад. фикр намекунед ки созмони амният ва ҳамкории Аврупоро дар ин кишварҳо канор мезананд? умедворам чунин намешавад. фикр мекунам кам кардани нуфузи созмони амният ва ҳамкории Аврупо нуфузи кишварҳои минтақаро ҳам кам мекунад. созмони амният ва ҳамкории Аврупо созмонест ки арзишҳои фавқулода зиёдро дорад. умедворам муколама имкон медиҳад созмон дар ҳалли бисёр масоили муҳим нақш иҷро мекунад. баъди бастани ҳизби наҳзати исломӣ дар Тоҷикистон мо хабарҳои ташвишоваре мешунавем ба мисли таҳдид ба хабарнигорон, вакилони дифоъ ва ғайра. оё ин масъала мояи нигаронии шумо нест? медонед вақте тирамоҳи гузашта ҷон Керри вазири умури хориҷии Амрико ба Тоҷикистон сафар кард, ӯ масъаларо мустақим бо раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон дар миён гузошт. ҳамаи кишварҳо ҳоло даргири масъалаи мубориза бо терроризм ва ифротгароӣ аст. барои тамоми кишварҳои минтақа муҳим аст ки ҳангоми мубориза бо терроризм ва ифротгароӣ ҳуқуқи сиёсӣ ва ҳуқуқи мардум, ҳуқуқ ба ҷамоатҳои сиёсӣ, ҳуқуқи мазҳабӣ зерипо накунанд. агар шумо дар ҷараёни тақвияти субот ин ҳуқуқро зерипо мекунед, дар ниҳоят амниятро зери хатар мебаред. мо ин нигарониҳои худро ба ҳукумати Тоҷикистон дар миён гузоштем. ва онҳоро ҳамчунон ташвиқ мекунем ки фишор ба ҷомеаи маданӣ ва асҳоби сиёсиро кам кунад.